салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз. ҳамаатонро хушомадед мегӯям ба канали олмонии содда. инак мавзӯи имрӯзаи мо тасрифи сифат дар датив. бо шумо мо дар дарсҳои гузашта яъне тасрифи сифатро гузашта будем ва он дар падежи номинатив буд ва мо дида будем ки чӣ гуна сифатҳо тағйир меёбанд ҳангоми тасриф кардан. инак инчунин низ сифатҳои мо ҳангоми тасриф шудан дар падежи датив бандакҳои хусусии худро мегиранд. ҳамаи сифатҳои ҷинси мардона, занона ва миёна дар шумораи танҳо ва ҷамъ дар датив дорои бандаки n ё en мебошанд. яъне менигарем ба ин таблица. дар ин таблица чуноне ки мебинем, агар пеш аз сифати мо ягон муайянкунанда ба монанди артикл ё ҷонишини соҳибӣ ё ҷонишини ишоратӣ бошад, дар он ҳолат новобаста аз он ки ҷинсияти исми мо мардона аст, занона аст, миёна аст ё шакли ҷамъ аст, ҳама вақт сифатҳои мо бандаки n мегиранд. ва дар дарси пештара ба шумо фаҳмонда будем ки артиклҳо чӣ гуна иваз мешаванд дар датив. яъне ҳамун артиклҳои датив буда меистоду баъд аз артиклҳо бошад, ҳамаи сифатҳои мо бандаки n мегиранд. ҳолате ки пеш аз сифат ягон муайянкунандаи ҷинсият набошад, агар яъне ягон артиклҳои муайянӣ, номуайянӣ ё ҷонишинҳои ишоратӣ, соҳибӣ агар набошад, дар ин ҳолат нақши муайянкунандаи ҳамон ҷинсияти исмро худи сифат мегирад. яъне нигоҳ мекунем ҳангоми беартикл будан сифатҳо чӣ гуна тасриф мешаванд. яъне дар ин ҳолат дар ҷинси мардона бандаки m мегирад ба монанди артикл. ротем рок. дар ҷинси занона бошад бандаки r мегирад ба монанди артикл дар датив. гелбер блузе. дар ҷинси миёна бошад инчунин бандаки m мегирад ба монанди артикл. грюнем ҳенд. ва дар шакли ҷамъ бошанд бандаки n мегиранд. вайсен шуе. инак якчанд мисолро бо шумо дида мебароем. Der Computer steht auf dem roten Tisch. Компютер дар рӯи мизи сурх истодааст. яъне чӣ истодааст? Чӣ, чиҳо ё киҳо гуфтем падежи номинатив аст. яъне der компютери мо дар падежи номинатив истодааст. Der Computer истодааст дар куҷо? яъне гуфтем ба саволи во ҷавоб шавад, яъне ин ба датив тааллуқ дорад. дар куҷо ҳамун компютер ҷойгир шудааст дар рӯи мизи сурх, яъне auf тиши мо der аст, артиклаш дар датив dem мешавад ва сифати мо бандаки n мегирад. auf dem roten Tisch. Meine Hefte sind in der schwarzen Tasche. дафтарҳои ман дар даруни ҷуздони сиёҳ мебошанд. яъне дар куҷо мебошанд? дар даруни ҷуздони сиёҳ. аз ин лиҳоз ди ташаи мо дар датив der таша мешавад ва сифат чӣ гунае ки гуфтем пеш аз худ агар артикл ё ҷонишинҳои соҳибӣ, ҷонишинҳои ишоратӣ дошта бошанд, сифатҳои мо бандаки n мегиранд. яъне чӣ, дафтарҳои ман, дар куҷо, дар даруни сумкаи сиёҳ. инак менигарем ба мисолҳои навбатӣ. Die Studenten gratulieren ihrem jungen Lehrer. донишҷӯён омӯзгори ҷавонашонро табрик менамоянд. яъне der Lehrer гуфтем дар датив ба бандаки m мегирад. артиклҳои муайянӣ, номуайянӣ, ҷонишинҳои соҳибӣ. аз ин лиҳоз ҷинси мардонаи мо бандаки m гирифт, яъне ҷонишини соҳибӣ ihrem. сифат бошад гуфтем баъд аз исмҳои муайянӣ, номуайянӣ, ҷонишинҳои соҳибӣ, ишоратӣ бандаки n мегиранд. Мурод hilft schöner Frau. мурод ба духтари зебо кӯмак мекунад. яъне дар ин ҷумла нигоҳ мекунем ба кӣ ёрдам мекунад? ба духтари зебо, яъне ба зани зебо кӯмак мекунад. дар ин ҳолат нигоҳ мекунем пеш аз сифат ягон муайянкунандаи ҷинсият наистодааст, яъне ягон артикл, ягон ҷонишин наистодааст. аз ин лиҳоз нақши ҳамин муайянкунандаи
ҷинсиятро сифат мебозад, яъне шöne Frau, яъне гуфтем артиклҳои муайянӣ, номуайянӣ дар ҷинси занона ба андаки ер мегирифтанд, гарчанде ки артиклҳо нест, ин нақшро сифат бозида истодааст. Sandra hilft jungem Studenten. Сандра ба донишҷӯи ҷавон кӯмак мекунад. Яъне ба кӣ кӯмак мекунад? Ба донишҷӯи ҷавон. Дар ин ҳолат низ нигоҳ мекунем, пеш аз сифати мо ягон артикли муайянӣ ё ҷонишини соҳибӣ, ягон муайян мекардагии ҷинсият нест. Аз ин лиҳоз сифати мо нақши муайянкунандаи сифатро бозида истодааст. Умедворам мавзӯи имрӯза ба шумо фаҳмо буд ва нафароне ки мехоҳанд мақсад бештар машқор кунанд, бештар омӯзанд, метавонанд аз китоби Einfach ist Deutsch истифода баранд. Дар Садбар китоб дар фурӯш аст. Марҳамат намоед, дастрас кунед. Alles Gute, tschüss.